салому алейкум тамошобинони гиромӣ, имрӯз ҳаматон як хабар фаҳмидем ки 2 сол подряд шудесай репи тоҷикӣ як реперша аз даст додестай ва имрӯз 14 июл абети ба фикрам шнапс ки шодӣ аз дунё гузаштанд ва кадоме ки да ҳамин чиз зид нестанд, кадоме ки бетараф нестанд, илтимос аз ҳаматон хоҳиш мекунам кӯмаки худтонро расонем, чунки вазъияти молии оилашон бениҳоят сустай. Ба фикрам ҳамаи чиза медонанд, як модар дорад. мо дастгирӣ мекунем, иншоалло мекунем. Ака мо ба хоҳиш я духтарча дора, я оча дора, ҳеҷ ка надора. Мо иншоалло ака бо ҳастан одамое ки бароншуно ман мо рафиқмон, мо бародармон, гарчанде ки мо мақсад дур будем, намедидем ана не ки ин масъалаҳо шуда мо ҳастем да бараша бародаро бо дора бародарое ки дора ку одамое ки да бараш будан намедонистанд ҳамин видео чи шад картаи ҳамин бародар мемонем, худат мемонӣ очаш карта надора, ҳамин одами наздиктарин шай чанд қай метонен барои ояндааш да мақсад як намедонам кӯдакишда хай бо ака ресиданда аллоҳ бародаро охири видеода ман видео дигар закрепит мекунам. И барои ки чтобы ҳастанд бародарое ки камтарак шубҳа мекунанд барои ҳамин чиз, так як карта ба номи рафиқи мо, рафиқи обшимон, чи қати раҳмати шодӣ, чи қати мо, чи қати барон обши рафиқмонай. Мо аввал дуромадем аз пеши модараш гузаштем, гуфтем картатуна битен. Мо мемонем ки гуфтанд мо карта надорем ва модараш ҳами бегиҷона 100% бовар мекуна ва ҳами одама гуфта ки картаи хитамон ва ҳозир ма охири видео намемонам ки да карташ чанд сумай. Мо ҳозир суроша наметавонем мусума силимат кунем. Барои мо ай ҳаму ки зиёд шид аз шумоай ва барои кӯмаки раҳматиян раҳмат барои фаҳмидантон, кадоме намефаҳмем чизе мегин хай оқибатша хитон мебинен. Барои ҳамо рӯзи ин рӯз ба сари ҳама меоя. Ай марга бовар кардан накардан ягон фоида надора. гуфти гапо вай да фарқ надора ки ты боварш мекунӣ ё намекунӣ, вай ба сарта меоя. муло марҳамат кунен бародарое ки мулоен, дар комментария бинависен чизе мефуратон. шуморо ҳеҷ ка ҳеҷи гуфта наметавонад, так як шумо дар бораи чизе гап мезанед ки вай чиз як рӯз не рӯз ба сар меоя. Раҳмати калон аввал то охири видеора картаи бегиҷон дар видео буд. раҳмат. Ина соат ку соат 20:08. Оли мо видео бировардаги нестем. нишонте имрӯз чандумай? 14 июл. ҳара деонае ку отчёт битен матчот битен. И картаи худ чай очаш карта надора. инам ҷад шоҳид моем. мо ина барон, турон, саъдӣ, фавик ма шоҳидем ки ҳамин мардак дар карташ нам қасм дошт. барои ҳаму ай унаму даши дирамош зиёд кишид, насиби худат нест. Тамом ма оз видео мекунам.